нависандае ки бо нигоштаҳои нотакрораш дар олами илму дониш муҳри абадии ному каломи худро сабт кардаасту ҳар як қиссаву ҳикояти иншо кардааш дар зеҳни хонандааш то ба ҳол мондагор аст. Он касе нест ба ҷуз Аброр Зоҳир. Аброр Зоҳир нависандаи болоёққад ва пурмаҳсубтарин адиби адабиёти даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон буда муаллифи 25 китоб ва 50 роман аст. мо имрӯз тасмим гирифтем ба қадамҷои ин адиби хушсухан биёему аз хотироти ширину рангинаш қисса кунем. бародарам шахсе буданд ки аз ҳад зиёд шитобкор буданд. дар ҳама ҳолат кӯшиш мекарданд ки зудтар як чизро корро ба анҷом расонда ба кори дигар гузарад. ҳатман дар вақти мутолиа низ ҳамин хеле зуд як асару то ба анҷом бояд мутолиа мекарданд. дар вақти навиштан ҳам ҳамин хел бисёр пуркор буданд. агар оғоз мекарданд як асара то анҷом намерасонданд, ҳатто хоби созам намекарданд ва ҳамеша дар раҳ дар ҳар қадам дар ҳамин хаёл буданд. амас ӯ як фикр дошт ки амри ман шояд кифоягӣ накунад барои ҳама ақидаҳоям, барои он чӣ ки мехоҳам барои ҳаводорон гузорам. барои ҳамин аз бисёр корҳо даст шуда аслан ба кори эҷодӣ камар ҳиммат баст. як чизи аҷоибаш ин буд ки якбора дар чанд жанр ва дар чандин мавзӯъ асар менавистанд дар ҳамзамон. масалан як роман дар дигар жанри сиёсӣ бошад, шурӯъ мекарданд 50-60 саҳифа менавиштанд, аллакай дар сарашон вақт фикри нав пайдо мешуд дар дигар жанр ҳикоя ё повест ё драматургия дигар асарро шурӯъ мекарданд, рафтан мегирифтанд. ва вақте ки диққат медонед дар вақти фосила ягон чиз фаромӯш намешуд, ягон ҳолат, ягон лаҳза асарро фақат як бор маротиба менавиштанд, қариб ки ислоҳ намекарданд дастхатҳояшонро. вақте ки чопи компютери мешид тақрибан ки аҳамият намедоданд. барои он мегуфтанд ки фурсат нест ки ман асари навиштаи худамро таҳрир ё тасҳеҳ кунам. ҳама вақт кӯшиш мекарданд ки як чизи нав биофаранд, як асари нав ва ҳар як хотира, ҳар як нақл, ҳар як воқеа, ҳодисае ки мешиниданд ё ки медиданд ё нақле ки мекарданд ҳатман барои ӯ илҳом пайдо мешуд. мувофиқи ҳамун дар сараш ҳамун як чизи пухта ба вуҷуд меомад, як асари эҷод мешуд аллакай дар сараш ва даморо рӯи варақ меоварданд. худи 20-25 роман навиштанаш он тараф аз нав кӯчондану таҳрик кардан ин кори андак нест. яъне маълум мешавад ки Аброри Зоҳир аз ҳамон давоми қисмати худаш гӯё огоҳе будааст ки ин қадар ба кори эҷодӣ сахт камар баста худро ба дунёи офаридан пешка хонандагонро бо асарҳои таърихӣ таъмин кардан заҳмат кашида будааст. вақте ки хурд будам, масалан тақрибан синфи 2 ё 3 будам, падарам китобҳои Шоҳзода ва Гадо, Шоҳнома ҳаминора мегирифт меовард медод ки бачам бихун. агар бихонӣ тада як сомон метам. баъд вақте ки китоби Шоҳномара 9 қисме ки ҳастам мегирам метам. ё бачам биги бихун. мегирам мехонам, вақте бегаҳ меоям мега ки киҷошна омадӣ? ман мегӯм саҳифаи ҳамиҷошна. ман мегуфт ки бешан чӣ ко кард? манижа чӣ ко кард?
چه بیژن برای بانیجا هر یکی همین رو میپرسی با نقل میکردم بعد همون یکی وعده دادگیش هم میدم با پگه ما همه میخواستم که بخونم زیادتر بخونم زیادتر یا که وقتی مکتب ده میگفت که اگر بچه هم 4 تا 5 داشته باشی روزنامه 1 سومانت میده یا 2 سومانت میده کوشش میکردم که 4 یا 5 تا 5 داشته باشم هر بگاه میوردم روزنامه من نشون میدادم پدرم امضا میموندن که مثلا من دیدم شیدم به روزنامه هم خیلی حواسمند میکردم خیلی پدرم که شخصی ایجادکار بودن هم سینما مطالعه بودن یعنی که بسیار میخوندن ابرار ظاهر همچون ادیب موفق عضو اتفاق نویسندگان عضو اتفاق ژورنالیستان و همچنین عضو اتفاق سینماگران جمهوری تاجیکستان بود او مؤلف چندین اثرهای بزرگ حجم می باشد باید گفت که ابرار ظاهر عمر کوتاه و پربرکت خویش را پیوسته در راه ایجاد صرف کرده است و ما امروز از ایجادیاتش بهره میبریم. қариб ки ҳар як ҳаракату амали он кас барои ман намоён буданд дар якҷоягӣ будем вақте ман ҳам донишҷӯ шуда ба шаҳр омадам то ин замон то ахири ҳаёташон ҳар рӯз қариб ки ҳамсӯҳбат мешудем ва маслиҳат мепурсидем баррасӣ менамудем масъалаҳо мушкилоту чӣ масъалае ки рӯ мезад аз ҳамин ҳисоб маслиҳатгари ман асосан бародарам буданд ва вақте ки аз дунё рафтам барои як гӯё ки намедонам ки як дигар умуман ҷояш холӣ аст намедонам ки бо чӣ он фикру чизҳоро пур кунам ба ҳамин хотир вақте ба хотирам бародарам меояд ҳатман руҷӯъ мекунам ба асарҳояш вақте ки асарҳои он касро варақ мезанам мутолиа мекунам гӯё ки бо ӯ ҳамсӯҳбат мешавам ва он масъалае ки дар ман мехоҳам ки баррасӣ кунам дар ҳамон асар ҷуё мешавам ки ба ҳамон масъала чӣ тавсия додааст ё ки чӣ масъалагузорӣ намудааст ҷуё мешавам. ابرار ظاهر از یک چیز خورد گاهو فکر میکرد یک چیز بزرگ پیدا شود دیدی خودش را داشت طرزی به خودش خواست میآفرید این و نظرش رو گاه برای خوانندگان برای مجله ها گاه برای فیلم ها فیلمنامه می نوشت بسیار فیلم ها از روی اثرات چندین فیلم گرفتن که پسند تماشابینان است. با تو چی در کار؟ زیبی من این گلو رو برای تو آوردم. با من؟ برای چی با مت نبو با من؟ برای اون که گلو رو به شخصی دوستا میدین. повести муҷассамаи ишқ нахуст дар маҷаллаи садои шарқ чоп шуд баъди он вақте ки шахсоне ки онро мутолиа карданд гуфтанд ки аз ин рӯи бояд ҳатман филмнома бардошт то ин ки доираи васеъи мардум ба он шиносоӣ пайдо кунад ва вақте ки режиссёр умед мирзоширинов режиссёри ҷавони соҳа буд ва аввалин филми ҳунарии он кас буд ки аз рӯи ин повест филмбардорӣ намуд ва филм вақте ки таҳия шуд ҳатман дар ҳақиқат доираи васеъи тамошобинонро ҷалб намуд ва дар чандин ҷоизаҳо низ ҷоизаҳои соҳиби ҷоиза гардид ва то имрӯз низ мардум хотироти нек доранд аз ин филм ва лаҳзаҳои онро ба хотир меоранд ва онҳое ки дар он филм нақш бозиданд аз рӯи ҳамон филм бештар маъруф шуданд ё таблиғ шуданд
аз ҳамин хотир боварӣ дорам ва бо боварӣ гуфта мешавад ки дар ҳақиқат режиссёр аз уҳдаи таҳияи филм баромадааст. ҳар шахсе ки асарро мутолиа мекунад ки будани қаҳрамонҳои асарро дарк мекунад, медонад ки киро дар назар дорад муаллиф. ҳарчанд ки онҷо обурангу тобиши бадеӣ пайдо кардааст, ба ҳар ҳол воқеият дар он ҷо боқӣ мондагиаст. масалан ғуруби хуршед дар замони навҷавонию кӯдакии худашро тасвир намудааст ва он мардуме ки дар деҳ истиқомат мекунанд. баъд дар романи душанбе ҳам ҳамчунин қариб ки замони донишҷӯии худаш тасвир шудааст. баъд ин романҳои сиёсӣ мотами гурбаи сиёҳ, ибни лодан, коммунист, муқоимат, инҳо воқеаҳои таърихие ҳастанд ки аз воқеаҳои таърихии гуногуни таърихи миллати тоҷик мебошад ки ба риштаи тасвир кашида шудааст. инчунин романҳои таърихӣ низ дорад ки дар ҳаёт ва фаъолияти шахсиятҳои маъруфи миллат, классикҳои адабиёт ба монанди Берунӣ, Носири Хусрав, Абдураҳмони Ҷомиро тасвир намудааст ва инчунин шахсиятҳои сиёсию таърихӣ ба монанди Мунтасир, ахирон амири хонадони Сомониён дар романи Мунтасир тасвир шудааст. инчунин дар романи муқоимат дар бораи Иброҳимбек, замони муқоимати бо сумачигарӣ тасвир шудааст. ва аз ҳама як сирри эҷоди дигар ки бисёр тез зуд аз дигарҳо пештар масалан як асари калонҳарф даст мезад, дарҳол ба охир мерасонад. бисёр асарҳояшон аз таърихиянд, ҳикояти рӯзгори ҷавонмардону далерону фидоёни миллатанд, қаҳрамонҳои пешинанд ки аз ҳар як асараш бӯи худшиносию ифтихори миллӣ меояд. як рӯз омад гуфт ки раис ҷанг кард. Чӣ гуфт охе? Бисёр гапҳои пастабаланд гуфт. бугӯ чӣ гуфт охе? хай гуфт охе? хай гуфт шуморо гуфтае, мара нагуфтае ку. ихтам гуфт. хай маъниша гуфт, мағзи ҳам гап че охе қавоима мекунӣ? баъд гуфт ки дар назарат сода метавонад ки гапи вазмин гуфтааст. чӣ гуфтааст? гуфт ки хок дар сар то. гуфтум и гуфтум баҳоай, и гуфтум сарзаниш нест, ин мукофота и баҳо аст. гуфтум ба кори мо чихе гу баҳоай, ака моро масхара мекунӣ? чихе баҳои сар дар сартон хок гуфтаа? ман гуфтам агар дар сар мо хок набоша, дарахти андешамон дар куҷо сабз мешавад? дигар ҳамин қадар хушрӯ хандид, ҳарфе нагуфта гашта рафта. боз раис дар телефон кард ки ман ҳамихеле ҷавоб шунидаам. раисам фикр кард ки гап маъқул наст, гуфта ки ман хеле нагуфтам, гуфтум ки хок дар сар монд. хеле солҳои пеш сфед набуд дар деҳот. 2 сола будам, нақл мекунам, худшон нақл мекунам, дар ёди ман нест. шам мондагиам, хеле падарам навишта иста. мару парушон шештагиам, шешта навишта истиям, манам бошум ба шикам шешта кори ора назорат мекунам. вақте на сар мекунам навиштана ки шама пуф мекунам, шам хомӯш мешавад. бо мегирад, дар метавам, мегирам, мемонам. ҳамин хел тақрибан то кор ягон бор, то вақте ки чанд боре ки гугир тамом шидагӣ буд, як бор гапи ганда гуфтагӣ нест. аброр зоҳир 23 ноябри соли 2015 аз дунё даргузашт.
ولی نام نیکش تا ابد ورد زبان هاست و ابیاتش جاویدانه و قدم جویش نشانی از او.